салом дӯстон, дар ин ҷо ман ба шумо кабинети инфиродиро чӣ хел истифода бурдан лозим аст ва бал ё ин ки маълумотҳои худро чӣ тавр дарёфт мекунед, инҳоро ба шумо нишон медиҳам. ба сайти ntc.tj медароем. дар ин ҷо вебсайт дар назди мо ҳозир шуд. ҳама чӣ хеле ки мебинед бисёр линкҳо ҳаст. дар ин ҷо кабинети инфиродӣ зер мекунем. рақами назоратӣ ва рамз мепурсад аз мо. рақами назоратӣ ҳамонро нависта, баъдан рамзро ҳам медароем. чӣ тавре ки дидед, кабинети инфиродӣ даромада, ба кабинети инфиродӣ даромадем ва маълумотҳои мо ба мо ҳозир шуд. дар ин ҷо варақаи ба қайдгирӣ ва даъватнома дар шакли pdf сабт шудааст. вақте ки мо ба даъватнома зер карда даромадем, инро кушодем, дар наздамон даъватнома ҳозир мешавад ки дар кадом рӯз, дар кадом соат, ҳамааш дар ин ҷо кадом мактаб ва дигар маълумотҳои пурра ба наздамон ҳозир мешавад. ва дар ин ҷо рӯйхати ихтисосҳо ва ҷадвали имтиҳонҳо низ ҳаст. дар рӯйхати ихтисосҳо дар ин ҷо 12 ихтисосе ки мо дар вақти ба қайдгирӣ интихоб карда будем, ҳамааш ба пуррагӣ дар ин ҷо вуҷуд дорад. ҷадвали имтиҳонҳо ҳам вақте ки баллҳои имтиҳонҳо чанд балл гирифтед, ҳамааш маълум мешавад. дар видеои оянда ба шумо нишон медиҳам. боз ин буд дар шакле ки ба компютер чӣ тавр метавонед дида ё ин ки чӣ тавр истифода мекунед кабинети инфиродиро. дар видеои оянда бошад. дар телефони худ чӣ тавр ин кабинети инфиродиро истифода мекунед, ба шумо нишон медиҳем. ташаккури зиёд барои тамошо кардани видео.